намояндагони иттиҳоди аврупо ки барои ҳамоиши 17-уми ин иттиҳод бо кишварҳои осиёи марказӣ дар тоҷикистон қарор доштанд, дар натиҷагирӣ аз сафару мулоқотҳои худ эълон карданд, ки дар ҳама созишномаҳои ҳамкорӣ як бахши аслӣ риояи ҳуқуқи башар будааст. ҳуқуқи башар, демократия, волоияти қонун, мубориза бо фасодро ҷузъе аз салоҳияти ин иттиҳод унвон карданд, аммо дақиқан то куҷо дар нишастҳои ахирашон бо мақомоти тоҷик ин масъаларо баррасӣ карданд, посухи рӯшан надоданд. Explaining our concerns to our partners and trying to work. нигарониҳоро бо шариконамон ҳамроҳ месозем ва талош мекунем кор кунем ва бисозем ба таври мусбат. Ин беҳтарин роҳ барои пеш рафтан аст. Яқинан шартҳо барои GSP+ ё ба иҷрои ӯҳдадориҳо дар заминаи ҳуқуқи инсон ва ҳуқуқи кор рабт мегирад. Агар ин шартҳо амалӣ нашаванд, GSP+ ё худ низоми умумии имтиёзҳо ҳангоми содир кардани молу коло ба кишварҳои аврупоӣ нахоҳад буд. Агар шартҳо ба таври дуруст амалӣ нашаванд, ҳеҷ беҳбудие дар созишномаҳои ҳамкорӣ нахоҳад буд. Ин ошкор аст. Diplomatic reach out and conditionality in our partnership. худдорӣ аз шарҳи бештар дар мавзӯи ҳуқуқи башар дар ҳолест, ки қаблан баъзе созмонҳои ҳомии ҳуқуқи инсон, аз ҷумла созмони Human Rights Watch, аз намояндагони иттиҳоди аврупо дархост карда буданд, ки дар мулоқотҳояшон бо мақомоти тоҷик ин мавзӯъро ба таври ҷиддӣ баррасӣ кунанд. вале гуфта мешавад, ки вазъи Афғонистон аз мавзӯъҳои калидии суҳбати тарафҳо будааст. мо як тарҳе дорем, ки ба паноҳандагони афғон рабт дорад ва мо кӯмаки худро дар ин самт ба Эрон, Покистон, ҳамчунин кишварҳои Осиёи марказӣ мерасонем. мо аз кишварҳои Осиёи марказӣ дархост намекунем, ки паноҳандагони афғонро қабул кунанд. паёми мо ин нест. агар мавҷи зиёди паноҳандагони афғон ба марзҳои кишварҳои Осиёи марказӣ сар бизананд, мо ӯҳда дорем, ки дар кишварҳои Осиёи марказӣ ба паноҳандагони афғон кӯмак кунем. коршиносон сабаби хомӯшии намояндагони иттиҳоди аврупо дар масъалаи ҳуқуқи инсонро ба вазъи Афғонистон рабт медиҳанд. онҳо мегӯянд вазъи Афғонистон масъалаи ҳуқуқи инсонро дар Осиёи марказӣ барои иттиҳоди аврупо дуюмдараҷа кардааст ва ба эътиқоди онҳо дар қазияи Афғонистон душанбе мавқеи хос гирифтааст ва иттиҳоди аврупо феълан намехоҳад бо Тоҷикистон дар мухолифат истад. ба ин хотир акун мавзӯи ҳуқуқи инсону мавзӯи ҳуқуқи башар дар вохӯрии имрӯза мавзӯи асосӣ ба ҳисоб намерафт ва он метавонист ки барои расидан ба ҳадафҳои асосӣ халал расонад. иттиҳоди аврупо ҳанӯз аз солҳои аввали соҳибистиқлол шудани кишварҳои Осиёи марказӣ бо ин кишварҳо ҳамкорӣ барқарор карда миллионҳо доллар кӯмак расонидааст. аммо масъалаи поймолшавии ҳуқуқи инсон ва озодии баён дар кишварҳои минтақа ҳамеша нигарониҳоеро дар аврупо ба миён овардааст.